Имрӯз ош кардесем. Оши 1 ба 2. Нигоҳ кунед, ош камтарак қафо мондем. Хай, пиёза қати гӯшту зербака тайёр кардесем уже. Не ки равғанаш равғани зағира, зағираи ай Тоҷикистон овардагием. Мо дар шаҳри Санкт Петербургем. Ҳозир дам партоем, дам хӯрдан гира. Ҳозир манаи чесноки саҳат қити чиай? Севи биҳӣ. Севи бивӣ мегӯям мода, ака шумода намедонам. Айва. Ҳозир чиш мондагӣ ай, биринча наандохтем. Ана иҷода тухми будана ҳай. Будана. Тухмои майда майда. Ош гӯшт қатияю и дополнительный бо тухми будана. Иро пасттар кунем, ки ба фикрам қоқ шидӣ. Ана дурунша аралаш кардем. Ҳозир апи рецептша гавзанем, ки шумо ёд гирӣ, охи метавонӣ, наметавонӣ. Ана як коса инҷо чӣ хела, нигоҳ кунед. Ин барои ғарибо Санкт Петербургда. Хай, худоро шукр, мо заномон хатимонай, лекин як хелаш занош нестай. Барои ҳавоё кардасем бисёртар, ки ёд гиранд, чӣ хел ош мекунанд. Ҳозир биринҷа напартофтем, ба мепартоем. Ҳозир зерба ки мо, худо хоҳа, ҷӯшидеста, яку ҳар касе мехӯра дар роҳи ризои худо аз бороси лиллоҳ. Яки оши чӣ мебинед? Оши тоҷикӣ. Мо на самарқандӣ мегӯем, на дига хел. Ош оши тоҷикӣ, беҳтарин оша тоҷикҳо мепазанд, ба фикри ман. Оши 1 ба 1, ай мо 1 ба 2 айне ки. Албатта, иншоаллоҳ, ҳар касе хӯрд дар роҳи ризои худо аз бароси лиллоҳ. И биринҷои чиай? Девзира нестай, биринҷои дурозак мегӯянд, дар ми ай лента мегирем. Золотистый. Магазинои Россияда халқаш бисёр айму лента мехаранд. Хай, як хелаш ай народный магазинам мехарану мо ака ай лента мегирем бисёр. Барои чӣ ки хони мо дар наздикии лентай, баъд тамоми чизе беочират айда. Ла ҳавла вала қуввата илла биллаҳи алийил азим. Ҳар касе хӯрд дар роҳи ризои худо аз бароси лиллоҳ. Ана баъд ҷои мо меҳмон шавед, худо хоҳа. Инами Рамазонам иншоаллоҳ наздик омадесай, кӯшиш мекунем, ки як бор ё ду бор, бисёр бисёр ду бор таом хӯрем. Ана ин севи биҳӣ мегӯянд. Қишлоқиҳо медонану шаҳрбудагиҳо худо медонад. Дар қишлоқ бисёр буда севи биҳӣ. Айва. Ана ин чиай? Чеснок. Иншоаллоҳ, ака бисёри шумо ҳозир дар ҳамин Россиярам повар шудагиаю. Хай, одамое ки поварӣ кардагӣ нестанд, ҳавоёда мефаҳмонем мо. Аловда бисёр хуб мешуда газда. Мана камтарак бо аралаш кардем. Аралаши бисёр неу, хай, камтарак ин тараф у тарафша тамошо кардем, ки чӣ хела. Ба урусӣ чӣ мегӯянд? Мо ҳама инора бисёртар барои бачаҳои ғариб кардесем. Иншоалло, ҳозир нонпухтана нишон метиҳем. Майда майда ай ҳар хел видеоҳоро, ин видеоҳои полезно кунем, ки дар ҳамин шаҳрҳои ғарибӣ ба кор мерава ҳар яктаи мову шумода, иншоалло. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина оши мо тайёр шуда. Ина севи биҳӣ, иси салат. Ина прямой эфир бо футболи Рубин қати Крылья Советов рафтеста. Крылья Советов ина бурд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳар касе хӯрд дар роҳи ризои Худо, аз бароси лиллоҳ. Оши ба равғани зағир. Ош маъқул шитона, тайёркуниш тарзи осон. Гуфти Боби Мерган, лайка буҷиқе, пучақоша бурорӣ, подписаться кунӣ. Тамоми хӯрокҳои миллира нишон метиҳем, иншоалло, дар ҳамин канал. Чӣ хел нон пухтан дар кор, нони дедонӣ дар газ мепазем, иншоалло. Дафъи дига кӯлчаҳои ин. Ана инҷа фаромӯш кардем, тухми будана, тухмои майда майдаи буданай. Гӯштам ҳаста, ине ки тухм бо бамаззатар айда. Севи бибӣ, як худораҳматӣ бивӣ мемондига, чун бивӣ меган ира. Севи биҳӣ ё севи биҳиштӣ меган, биҳишт, меви биҳиштида. Хай, бародаро, ина ош омода шид ба хӯрдан. Хай, оилаи мо на он қадар калонай, барои ҳавай табақи майдада мекашем. Твой играет.